ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони меҳрубон, имрӯз пеш аз оғози видео ман мехоҳам ба шумо изҳори миннатдорӣ кунам, зеро ки тавассути дастгириҳои шумо, зеро ки ҳамин шумо ҳастед ки имрӯзҳо канали мо ба пеш рафта истодааст. Ҳамаш ба намин вай ба шарафи шумо аст. Дӯстони азиз, миннатдории маро қабул кунед. ман дар навбати худ кӯшиш мекунам ба шумо дархостотона иҷро кунам. дӯстони азиз, имрӯз ман дар бораи анамин хел кухни гарнитурро ки бисёриё дархост карда буданд маълумот месиям. анамин дар дуюм этажи Султони Кабир қарор дорад. анамин мебело ино туркӣ аст, ваян хитоӣ ҳастанд. хитоиё агар анамин столешницаша санггирӣ 1 метрш 2000 сомонай. агар ки амин тахтагирӣ столешницаи бесангишгирӣ вай 1 метрш 1500 сомон меғалта. ана марҳамат, тамошо кунед. касое ки мехоҳед интихоб кунед. ана марҳамат, чанд намудош ҳастай. ана ин ҷадаб бошад. дӯстони азиз, инаи аллакай туркӣ ҳастай. ана ин тахтоша бинед, ино туркӣ, яъне истеҳсоли Туркия. ино дӯстони меҳрубон, агар ба санг гирӣ 2500 сомон, агар бе санг 2000 сомон 1 метрш. ана вая бинед, витишка 500 сомон будай. ана бинед дӯстони азиз, чӣ қадар интихоб васеяй. ана инҷа да ҳамаи ӯ тахтаҳо, ҳамаи ӯ сангҳое ки ҳастай дар анаминҷа пешниҳод карда шудагиай рангош. ина шумо метавонед баъд омада анамина интихоб кунед. ёдовар мешавам, и Туркияй 1 метрш бо санг 2500, бо анамин тахта бошад столешницаш 2000 сомон. ина марҳамат, тамошо кунед, бинед чӣ қадар ҳама рангош ҳастай. намин рангои тахтаҳо, рангои намин санго, чизе ки ҳами чӣ намуде ки шумо мехоҳед дар инҷа пайдо мекунед. ана бинед дӯстони азиз, ана ин сангишай. иҷа бо алиф катиам ҳамкорӣ доштай. касоне ки қарз гирифтан мехоҳед, марҳамат, ана алиф сармоя катиам ҳамкорӣ доранд. қарз наметавонанд тиян шумода. ана ин сангояй. бинед сангош чанд намудай. чӣ намуде ки хоҳед, ана ин намуд метавонед ки бо анамин вайхтон кухни гарнитуртон интихоб кунед сангшам. ина марҳамат. рости дӯстони азиз, амин аз ҳамада ки агар шумо харидорӣ кардан хоҳед, аз анамун столешницаи тахтагӣ гирифтан анамин сангӣ гиред, беҳтаринай. ман аз таҷрибаи худам гап мезанам. ана ин намуда дӯстони азиз тамошо кунед. и аллакай истеҳсоли Русияяй. и агар бо сангаш гиред 1500 сомон, агар тахтагӣ гиред 1 метрш 1000 сомон. ана ин бинед, инаи ваёш ҳастай. тахтаош ана кадом намуде мехоҳед, ана ин намудо тахтаош ҳастай. марҳамат. бо як чизи дигаро ёдовар шудан мехоҳам ки дӯстони азиз, агар вақте шумо ҳамин столешницаошуна сангӣ агар интихоб кунед дар дохили анамин кухни гарнитур, умувальник ё ин ки анамин вытишкаи кухнӣ, вай меша ҳамчун тӯҳфа меояд. ана бинед, бори дигар мегӯям ки бо сангаш 1500, бе санг 1000 сомона 1 метрш. ана ин намудо дӯстони азиз, ин истеҳсоли Хитояй. истеҳсоли Хитой, агар шумо бо санг гиред 2000 сомон, бе сангш столешницаи холиш мисол амин тахтагиш боша 1500 сомон 1 метрш. ина марҳамат, бинед ҳаминам истеҳсоли Хитоишам бинед чӣ қадар вайш бисёрай. интихоб янами рангои ами кухнира бинед чӣ қадар бисёрай. чӣ намуде ки хоҳед дар инҷа ҳаст. ина марҳамат, шумо омада дархост кунед, бинед доставка установка и бепулай. и дуюм этажи янамин Султони Кабирай. касое ки хоҳонед биёед дӯстони азиз.
яна бинед дар инҷа ҳамчун вай мондагиян сос карда. ана бинед дӯстони азиз, дар бораи кондитсионерро пурсон шуда буданд. инам Султони Кабирай. дӯстони азиз, кондитсионерро аз анамин 12 куба нархш сар мешава аз 2700 сомон. ҳар яки шумо метавонед баъд омада худтон интихоб кунед. дӯстони азиз, 12 куба ҳастад 2700 сомон ҳаст дар инҷа дар амини Султони Кабир. боз нархҳои 12 куба ҳастанд 3000 ҳастанд, 3400 ҳастанд, баъд 3700 ҳастанд. яъне амин вобаста ба ин амин фирмаошон аст. масалан Грей ҳаст, Тисел аст. вобаста ба ин амин фирмаошон ино нарх доранд. 18 куба бошад дӯстони азиз, аз 4200 аз 4700 болояй нархошон. ман нархи умумиро шумода гап мезанам. баъд бо ҳастаи 24 куба шахсоне ки 24 куба харидорӣ кардан мехоҳанд аз 5000 сомон то 7500 сомона шумо анамин кондитсионерҳои 24 кубара дарёфт карда метавонед. дар инҷа нархҳо гуногунанд. шумо меоед мисол ино ҳамаш баъд гарантияи 3 сола доранд. вақте ки омадед бо худтон интихоб мекунед, бо гапзанон мекунед, арзон мекунед, мегиред. анамин Грей фирмош нақс. ана ин дархости дигаре ки тамошобинони мо карда буданд. инами дар бораи лилони мо дар инамҷа Султони Кабира иҷаям. ана як намуд лилони мое ма дидам ки барш 3 метрай. ино истеҳсоли Россия аз 170 сомон то 230 сомонара доранд. бовар кунед ин беҳтарин лилони будай. ман амин вақте мебини аз наздик чӣ қадар хушрай барш 3 метрай бинед. ино ҳамчун анамин пол ҳамчун паркет метоба. вақте ки ҳамина вай мекунӣ ҷобаҷо мекунӣ дар хона сахтай. баъд чӣ хеле ҳамин фурӯшандо гуфтанд ино ваян ҳамин заводи ҳамин 20 сол гарантия додагиай барои анамин молуш. ана дӯстони азиз, и алакай анамин намуд безрукавкоина ё ин ки жилеткое ки пурсон шуда буданд. дӯстони азиз, ана марҳамат барои заказ хоҳед, ман вайра мемонам, шумо метавонед заказ кунед. номерои ватсапам мемонам. ана ин намуд тозаоша бинед, дарозтаракош и 1200 сомонай. ана дуюмуш и алакай калтатаракош 1100 сомонай. калтаҳое ки дар инамҷа пешниҳод шудагия ино замок доранд ва қатша калтатарам карда мешава. ана ин намудаш бошад 400 сомонай. дӯстони азиз бинед 400 сомонай. бо ҳаст бо дига намудош ҳастай. ана бинед рангош. ана алакай 300 сомонашай. ана серию дигару дигар ранго дора. ино алакай 300 сомона. баъд ана вай коричневира бинед дӯстони азиз. дидед ҳози бо ана ёшам. ана ин намудошам дӯстони азиз, ино 155 сомонаян. ана ям рангош аст. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо анамин қадар дархостҳоро дар бар мегира ва чизи дигар дар охири видео ман мехоҳам анамира пешниҳод кунам. аз 22 феврал то 29 март сирки давлатӣ будай, сирк будай. касоне ки мехоҳед мисол дар Тоҷикистоне дар душанбе фарзандонтон барои анамин як лаҳза вақтхушӣ баред, мисол ана тамошо кунед. ана ба инами рақамо занг занед, дар бораи инами чиптош, дар бораи билетош пурсед, чанд сумай, чӣ хелай. баъд метавонед ки рафта як вақти хуш гузаронед кӯдакотон кати. ана мехел дӯстони азиз, боварӣ дорам ки имрӯза видео ба шумо писанд омад. шахсоне ки имрӯза видеоро тамошо карданду бо мо буданд, бори дигар мегӯям ки аз шумо миннатдор ҳастам беҳад ва беҳад. дӯстони азиз,
бо мо бошед ва дар навбати худ ҳамаи анамон дархостҳое ки шумо мекунед ба назар мегирам ва оҳиста оҳиста ҳамаи онро амалӣ мегардонам. Рӯ ҳафтода нагардед шахсоне ки айни ҳол дархосташон иҷро нашудааст, зеро ки ҳамин ки имкон шава, ҳамин ки иҷозат диҳанд, ман дархостҳои шуморо ба ҷо меорам. боқӣ сарбаланду хонабу обод бошед. дӯстони азиз, бигзор ҳамаи шумо дар паноҳи Аллоҳ бимонед. худои ёру мададгор.